ассалому алейкум бинандагони азиз ва мухлисони доимии барномаи матрица. Нахуст заросаи марказӣ барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гаджетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бубоев. хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи муфиди интернетии G+ пешниҳод менамояд. ҳангоми пайвастшавии бастаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда мешавад. Яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мешавад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. имрӯз дар матрица Samsung смартфони баровард бе алоқаи интернетӣ. Чӣ гап аз Тисел? Барномае ки ҳамдиёронро наздик месозад. Лайфхаки матрица. Суръати интернетро баланд менамоем. Бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. ширкати Samsung смартфони нави худ Galaxy G2 Pro-ро муаррифӣ намуд ки ба интернет дастрасӣ надорад. Ба калимаи Pro нигоҳ накарда, ин смартфон аз пайвастшавӣ ба шабакаҳои 3G, LTE ва Wi-Fi бебаҳра мондааст. ширкати Amazon браузери шахсии худро бо номи интернет коркар намуд. барнома худро чун алтернативаи сабук назар ба дигар браузерҳо муаррифӣ мекунад. коркарчиён изҳор медоранд ки интернет камтарин ҷой ва иқтидорро истеъмол карда ба шабакаи интернетии сус пешбинӣ шудааст. ин ва дигар хабарҳои олами хай-тек дар дайҷести матрица аз медиапортали Тирос бо ҳамкории ширкати Тисел. Amazon интернети худро баровард. ширкати Amazon браузери шахсии худро бо номи интернет коркар намуд. барнома худро чун алтернативаи сабук назар ба дигар браузерҳо муаррифӣ мекунад. коркарчиён изҳор доранд ки интернет камтарин ҷой ва иқтидорро истеъмол карда ба шабакаи интернетии суст пешбинӣ шудааст. навгони ҳанӯз моҳи март баромада буд, лекин танҳо имрӯз маълумот ба истифодабарандагон расид. онро аз Google Play зеркашӣ кардан лозим аст. ҳоло интернет танҳо дар Ҳиндустон дар таҷҳизотҳои то тасвири Android 5.0 ё навтар дошта фаъол мебошанд. замима бо реҷаи махфӣ таъмин буда таъхири сомонаҳои истифодашударо сабт намекунад. бешубҳа истифода баред. донед ки интернет махфӣ буда маълумотҳои шахсиятонро ба касе хабар намедиҳад. омадааст дар тасвири барнома. замимаҳои каммасрафро чун Facebook, Microsoft ва Google фаъол намуданд. барои мисол, соли гузашта YouTube тасвири соддаи худро бароварда буд. замима хело сабук буда онро ҳатто дар таҷҳизоти кӯҳнаи андроидӣ насб намудан мумкин буд. пиёлаи қаҳванӯшии Муки метавонад ба интернет барояд ва ба воситаи Bluetooth ба смартфон пайваст шавад. дар Муки экран сохта шудааст ки аз ҳисоби қувваи аз гармии ба даст омада кор мекунад. яъне вақте ба пиёла нӯшоки гармро мерезанд, дисплеи он ба кор медарояд. ба шарофати Bluetooth дар экрани пиёла метавонед дилхоҳ тасвирро бубинед ба монанди суратҳо, мусаввараҳо ва навиштаҷоти аз интернет сабт шуда. ширкати Samsung смартфони нави худ Galaxy G2 Pro-ро муаррифӣ намуд ки ба интернет дастрасӣ надорад. ба калимаи Pro нигоҳ накарда, ин смартфон аз пайвастшавӣ ба шабакаҳои 3G, LTE ва Wi-Fi бебаҳра мондааст. навгонӣ ба он истифодабарандагон равона шудааст ки аз ҳисоби баланди истифодаи интернет аз гум шудани маълумотҳои шахсӣ метарсанд. инчунин ба кӯдакон, калонсолон ки ба интернет ниёз надоранд пешбинӣ шудааст. дар дигар хусусиятҳо G2 Pro Android смартфони синфи аз миёна паст ҳисобида мешавад. он дорои протсессори 4 ядрогӣ, 1 гигабайт хотирии муваққатӣ ва батареяи 2600 мАч мебошад. андозааш 4,9 дюйм, 2 кам
камера дорад, 8 мегапикселеи асосӣ ва 5 мегапикселе дарои смартфон. Дар Кореяи Ҷанубӣ G2 Pro бо нархи тақрибан $185 ба фурӯш баромадааст. Он дар рангҳои сиёҳ ва тиллоӣ дастрас мебошад. Моҳи март ширкати Indiego лоиҳаи телефонии минималии Light Phone 2-ро дастгирӣ намуда буд. Ин таҷҳизот чун алтернативаи смартфони сабук фикр карда шуда буд. Тариқи он фақат занг задан, мубодилаи паёмакҳо, тартиб додани хатсайр, тариқи харитаҳои Google, гӯш кардани мусиқӣ мумкин буд. Насби барномаҳои дигар дастнорас мебошанд. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. Ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tisel. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадари дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tisel.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tisel. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. вақтҳои охир дар Facebook хеле зиёд шикоятҳо дар бораи интернети суст гуфта мешавад. мумкин шумо надонед, шояд сабаб дар браузератон бошад. маслиҳатҳои Дмитрий Беликов дар бораи тезонидани браузерҳо ва албатта интернет. Всем привет! Лайфхак в программе «Матрица» начинает свой старт, и вас приветствую я, ведущий Дима Рео. Сегодня с вами обсудим насущную проблему. Многие спрашивают, а что делать, если тормозит браузер? В этом случае я советую лучшее средство против постоянных ошибок и нестабильной работы. Это сброс настроек. Вот как это сделать в самых популярных браузерах и рассмотрим сегодня. Начнем с самого популярного — Chrome. Во-первых, запустите браузер и откройте меню, нажав на 3 точки в верхнем правом углу экрана. Дальше перейдите во вкладку «Настройки», а потом «Дополнительное». Опуститесь вниз и нажмите «Сбросить». Система удалит настройки главной страницы и файлы куки, а также отключит все расширения. Закладки и пароли останутся. В браузере Firefox нужно запустить браузер и перейти по адресу about:support. Откроется страница с технической информацией. Нажмите на кнопку «Очистить Firefox» в правой верхней части экрана. Система удалит все дополнения и сбросит все пользовательские установки. Но, как и в случае с Chrome, ваши пароли и закладки останутся. Но перед тем, как делать полный сброс настроек браузера, вы можете проверить его работу в безопасном режиме. Возможно, дело в расширениях. На странице about:support в правом верхнем углу экрана нажмите на «Перезапустить» с отключенными дополнениями. Ну а в Яндекс.Браузере проще некуда. Запустите браузер и нажмите на 3 полоски в верхней правой части экрана. Перейдите во вкладку «Настройки», опуститесь вниз страницы и нажмите «Открыть продвинутые настройки». Найдите пункт «Сбросить настройки», после чего браузер вернется в исходное состояние без дополнений, закрепленных вкладок и временных файлов. А что если у вас Opera? Во-первых, запустите его и нажмите на значок Opera в верхнем левом углу экрана. Потом перейдите во вкладку «Браузер». Затем нажмите на «Сбросить настройки браузера». Система удалит файлы куки, расширения, закрепленные вкладки и пользовательские установки. А вот в Safari нельзя сбросить настройки, поэтому придется вручную чистить историю, кэши и расширения. Зайдите в браузер и нажмите на иконку Safari в верхнем углу. Выберите пункт «Очистить историю», всю историю. Зайдите в браузер, нажмите на иконку Safari в левом верхнем углу и выберите пункт «Настройки и дополнения». Поставьте галочку напротив «Показывать меню «Разработка» в строке «Меню». Нажмите на меню «Разработка», «Очистить кэш». Зайдите в браузер, нажмите на иконку Safari в левом верхнем углу и выберите пункт «Настройки расширения». Отметьте нужные и удалите. Вот, в принципе, и весь наш лайфхак на сегодня. Надеюсь, мы помогли вам, и ваш браузер больше не будет вас доставать своим зависанием. С вами был Дима Рео и рубрика «Лайфхак». Всем пока-пока, до следующей недели. чӣ гап аз Tisel? барномае ки ҳамдиёронро наздик месозад. 3 сол қабл аз рӯзи нахустини ба кор шурӯъ намудани барномаи чӣ гап мардуми Тоҷикистон чӣ дар дохили кишвар, чӣ дар берун аз он аз манфиатҳои ин барнома баҳраманд мегардиданд. чӣ гап аз Tisel? барномае ки ҳамдиёронро наздик месозад.
3 сол қабл аз рӯзи нахустини ба кор шурӯъ намудани барномаи Чигап мардуми Тоҷикистон чӣ дар дохили кишвар, чӣ дар беруни он аз манфиатҳои ин барнома баҳраманд мегарданд. ҳадафи асосии алоқаи мобилӣ бо ҳам наздик намудани мардум бидуни фосила. ширкати Тисел аз нахустинҳо буд, ки барномаи мобилии Чигапро пешкаши муштариони худ намуд. истифодабарандагони барнома метавонанд бо наздикони худ ба масофа нигоҳ накарда суҳбат намоянд, аз аҳволи онҳо огоҳ гарданд. Тисел ҳамчун ширкати масъулиятшинос ва инноватсионӣ ҳамеша аз дархостҳои муштарионаш огоҳ аст ва кӯшиш ба харҷ медиҳад, то талаботҳои онҳоро қонеъ гардонад. дар тӯли 3 сол барномаи Чигап дар байни истифодабарандагони хеш маъмул гаштааст. Чигап нахустин барномаи тоҷикиест, ки ба шумо имкон медиҳад ҳамеша дар алоқа бошед ва тариқи он бо дӯстону хешовандони худ ройгон занг занед. барнома имконияти зангҳои видеоӣ ва фиристодани паёмакҳоро низ дорост. ин барнома як намуд кӯпрукест мобайни муҳоҷироне ки берун аз Тоҷикистон кор ё таҳсил менамоянд. яке аз бартариҳои ин барнома бо забони модарӣ будани он аст. албатта забонҳои дигар низ мавҷуданд. аз санаи 16 апрели соли 2017 дар Google Play барномаи мазкур унвони яке аз маъмултарин барномаҳое ки бо забони тоҷикӣ таҳия гаштааст ба шумор меравад. барномаи Чигап дар беруни кишвар низ мукофотҳои зиёдро ба даст овардааст. дар чорабиние ки дар шаҳри Гонконг Asian Pacific Excellence Award таҳия гардида буд, барномаи номгардида соҳиби 2 ҷоиза гашт. ширкати Тисел бо барномаи худ бо ширкатҳои бонуфузи Globe Telecom, Etisalat, PVC ва Baxter рақобат намуд. барномаи Чигап сомонаи худро низ дорост. cw.chigap.tj барномаро ройгон метавонед ба ҷиҳозҳои худ бордорӣ намоед. ба шумо лозим аст танҳо соҳиби шумораи Тисел бошед. барои иттилооти иловагӣ оиди барнома метавонед ба шумораи 992 777 11 55 55 занг занед. занг дар шабакаи Тисел ройгон аст. дӯстони азиз, дар ҳамҷо барномаи матрисаро ба фарҷом мерасонем. агар шумо чизеро нафаҳмед ва ё онро дар планшетатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашуда танҳо ба медиапортали Тирос ворид гардед ва аз он ҷо муфассалтар маълумот гиред. бори дигар хотиррасон бояд кард, ки ҳамкори барномаи матриса ширкати Тисел аст. ширкати Тисел баҳри муштариён бастаи интернетии G+-ро пешниҳод менамояд. ҳангоми пайвастшавии бастаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. акнун трафик дар бастаҳо ба шабу рӯз баробар тақсим карда мешаванд. яъне ҳангоми пайваст намудани бастаи G+ 2000 1000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсуръат. ин буд барномаи матриса. бо матриса ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. то ҳафтаи оянда хайр.